салом дӯстону мухлисони ҳамешагии барселона ва канали Барса ТG. Гюндаган озими Каталония шуд. Суханони бозингар оиди дастаи наваш Жуао Феликс хоҳиши ба Барселона омаданро кардааст. Барса ба ҷои Бернардо Силва дигар бозингарро мехарад. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. Лутфан барои дастгирии канали мо лайк зери ин навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. Барои дастгириатон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё. Вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозингари Атлетико Мадрид Жуао Феликс ки мавсими қаблиро дар дастаи Челси ҳамчун иҷора гузаронид, ҳамакнун дастаи ҷадид барои худ ҷустуҷӯ дорад. Худи футболбоз хоҳиши бозӣ кардан дар дастаи Барселонаро дорад, аммо дар ҷайби каталониҳо он қадар маблағе нест ки хароҷоте карда тавонанд. хеле ки маҷаллаи AS хабар медиҳад, ҳамлагари португалӣ ният дошт ки то 10 июл тарки Атлетико кунад, аммо то ҳол бо дастаи ба мувофиқа нарасидааст. қайд карда мешавад ки PSG ҳам майли ба даст овардани Жуаоро дар сурати аз даста рафтани Неймар ё Мбаппе дорад, аммо худи ҳамлагар мехоҳад ки бо пироҳанҳои Барселона мавсими ҷадидро гузаронад. Новобаста ба гуфтушунид байни Барселона ва Атлетико Мадрид барои Феликси январи соли гузашта, ҳолати иқтисодии каталониҳо ҳоло иҷоза намедиҳад ки имсол Жуао ба Барса оварда шавад. маълум аст ки Феликс мехоҳад дар Лигаи Чемпионҳо баромад кунад ва орзуи PSG ва Барса бар ин дастаҳоро дорад, аммо дар охир мебинем ки Феликс дар Астон Вилла бозӣ карда истодааст. омадани Бернардо Силва ба дастаи Барселона ахиран сурат намегирад. Каталониҳо варианти ҷойгузини Силваро пайдо кардаанд ва Хави умедвор аст ки мавсими навро Барселона бо ҷалби Ло Челсо оғоз мекунад. Силва ҳадафи асосӣ барои нилнориҳо буд, аммо рӯз то рӯз гузариши Бернардо ба Барселона ғайриимкон шуда истодааст. ҳамин тариқ тибқи маълумоти Mundo Deportivo диққати роҳбарияти Барса ба Ҷовани Ло Челсо аз Тоттенхэм нигаронида шудааст. якуни мавсими охири ҳимоятгари аргентинӣ дар Ла Лига аз ҷумла дар дастаи Вильяреал ҳамчун иҷора гузашта буд ки ин ӯро дар назари Хави номзади мувофиқ месозад. Ло Челсо ба каталониҳо бо арзиши 25 миллион евро ба даст хоҳад омад. савол мешавад ки Силва куҷову Ло Челсо куҷо? Барса ку пуле надорад ки хариди соз кунад ва илова бар ин чанд бозингари ҳайати асосӣ то ҳол ба қайд гирифта нашудаанд. овардани Ло Челсо ҳеҷ чизро тағйир намедиҳад ва боз як харҷи беҳуда ба даста мешаваду халос. дирӯз бозингари нави Барселона Илкай Гюндаган ба Каталония омад. Нимҳимоятгар худаш хело мехост ки нилнориҳоро дар ягон марҳилаи касбии худ намояндагӣ кунад. аз ин рӯ баъди оне ки бо сити требли аҷиберо ба даст овард, ба дастаи Хави ҳамчун агенти озод гузашт. аз наворҳои аввалини Илкай аз Барселона маълум аст ки ӯ аз кулес буданаш чӣ қадар хушҳол аст. Илкай ҳамчунин аз варзишгоҳи Камп Nou ки ҳоло дар раванди азнавсозӣ аст тамошо кард ва ҳамчунин ба мухлисон эҳсосоти худро баён кард. орзуи ман амалӣ шуд. ман ба Барсаи Райкард ва Пеп пайравӣ мекардам. муддати тӯлонӣ ба даста назорат доштам. ман борҳо ба Барселона ҳамчун мухлис омадам. хело шодам ва ифтихор дорам ки як қисми Барса ҳастам. даста дорои потенсиали бузург, бисёр бозингарони ҷавон аст ва бозингарони ботаҷриба низ ҳастанд. тавассути таҷрибаи худ ман умедворам ки ба бозингарони ҷавон кӯмак карда метавонам. ҳақкурсӣ вуҷуд дорад ва имкониятҳо мавҷуданд. ман бо ҳавасмандӣ ва таҷриба ба ин ҷо омадам. барои овардани таҷриба ва сифати худ омадам. ман метавонам дар мавқеъҳои гуногуни нимҳимоя бозӣ кунам. бозингаре ҳастам ки тӯбро нигоҳ дошта метавонад ва фишангҳоро истифода мебарам. вақте ки шумо барои Барса бозӣ мекунед, ин хело муҳим аст. ман аллакай якчанд маротиба бо Хави суҳбат доштам. фикр мекунам ки мо бо муносибати худ ба футбол дар як саф ҳастем ва ман барои кӯмак ба даста омадаам. муҳимтар аз ҳама муваффақияти даста ба ҳисоб меравад. новобаста аз сину сол Илкай бозингаре аст ки барои ба ҳадафҳои дар пешгузошта расидан метавонад ба Барса кӯмакрасон гардад. барои сармураббӣ ҳам кор бо чунин бозингарони ботаҷриба осонтар хоҳад буд. оиди Гюндаган чӣ фикр доред? ҳатман ки дар комментария қайд кунед. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири Барса TG бимонед ва аз хабарҳои ҷолиби дастаи Барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед.